салом алейкум духтаро. Бисёриатон нависте ки апай хочият кор барои занакои хонашин чия чӣ хелай. Ман амҷада телефон мемонам бидрои дар ми ватсап бинависе. Мо шумо дар группамон дабавид мекунем, ҳамаша хусрун мефаҳмонем. Касоне ки мегӯянд ки фабелик намешавад авҷо ту бояд ҳама вақт бор харид фурӯшӣ, не ихел нестае духтаро. Шумо як бор бидроем, мо шумода фаҳмонем фабелик ҳами хелай худат ягон чи барои худат мехарӣ ва команда ҷамъ. Духтаро ман аввал ҳамихе фикр мекардам, не ки ма шумода схемаи оилагира мефаҳмонам чӣ хелай ай рӯи борфурӯшӣ нест, ай рӯи команда ҷамъ кардана. Яъне ман медурам ягон чи барои хонам мехарам, хоҳар ма мегирам, ҷиян ма мегирам, бо ҷияным дугонааша мегирам, ҳамихе мешава чӣ мегӯянд коллектив мешава, ҳамихе линия мешава, шумо бисёр мешава, ҳамихе рафтан мегира, чанд қай ваё харид мекунанд, шумода фоида мемонад, чанд қае ки одамои ваё бо харид мекунанд, ваёда фоида мемонад. Оилагирӣ ай рӯи ҳамия ай рӯи. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, мехоҳам шуморо ба кор даъват кунам, яъне занҳои хонашин. номерои дар бораи экран мебинед, номерои ман ҳастай. ман директори компания фаберик дилафрӯз ҳастам. мехоҳам ки шуморо мамихел дар хона нишаста кор кунед. чизҳое ки дар рӯзғори хона худамон дар кор аст, ҳамаш дар ми ҷое ки регистрация мешавем, ҳамаша дарёфт мекунем. барои кухнӣ, барои зебоги занҳо, барои тозагии хона, ҳама чизе ки бошад духтаро худман аз ҳамин компания фаберик дастрас карда дар хона нишаста ба ҳама кори хона ҳам мерасем. 20 рӯз пас оилик аст духтаро, регистрация бепул аст, обучение бепул аст, бонусҳои хуб дорад. марҳамат духтаро, касоне ки занҳои хонашин мехоҳед кор кардан, номерои ман занг занед, ман ҳамашро пурра мефаҳмонам. боқӣ сарбаланду хона обод бошед. Салом подписчикои ҷун. Ҳамакаса созен тенҷи. Оператори ба фароварзай. Хеле гидор шумора гуфтам. Тамошобина да комментария натан ки худ нишонтӣ нафаҳмидем ки сечкаи соли 96 худ нишонтӣ буда. Хай ягон Range Rover, ягон Emeli соли 2020 буги худ нишонтӣ боша. Сечкаи соли 96 дар куҷо рост меояд бо падарка. барои комментариҳои ҳар хел нанависед. мегӯям як тест драйв кунам зӯранги солҳои ҷавонӣ. ҳамдали мега дар видео мепардош суд мекунанд, та штраф мекунанд, видео сурати давекида меброя. короче нам хеле тарсондастам. ман агане як тест драйви зур мекардам медоеда. хулоса ҳозир рафтестам ана чи пеши манижаи рӯз ҷумъа корбон хаднояй мо чӣ кардистем, мо чӣ мерем хабар медиҳад подписчико ҳамаришда. Подписчико мо ҷа чи цирк омадем бозӣ. мафтум як шнури аукс бихарам барои звукш бироя. фароварза мегӯм ки эй дарош рӯз мешаларем биём ки ҳама чизо бола дизда боша. наира кандагем дадроли чия барои ки дар душанбе ҳам ба мошиндозӣ сарш дагия ки мешканан либои чи бигирад. дарош мегӯм дарош рӯз мешава. фармозам папинсино чикай аяса чи омадиста аяҷа бегум фаромаз матдаш ашид ма фаромарза бегум ки намураги дизотофтестия фаромарз ва фаромарза бегум ки дем хеле одамои падазир чуҷа як бор диз задагия мара ма методида ва короче чи гапмада короче аяҷада иҷа мезани оҷайзи одам оҷайзи фаромарз мегум матда ягон ҳоли чи нестам нам шофёр нестам ранги ту ман соли 2006 нестам мегум неда оча бест оча раҳаиҷа охир ман барои чӣ гуфтестам тамошобина 4 рӯз барои чӣ мегум барои тормоза уже раста яъне шаяд бифаҳмӣ ози ҳамин як борда намешавад ки точ набудони ки чанд метрда тормоз реаксия метиҳада. ҳая ойна пойна ман то 2-3 рӯз ҳай накунам худам дар он мошин уверна ҳай карда наметавонам. вой хеле автоматои намедонам ҳеч надорад автоматои чи автоматои старинида ман медонам акма айма амун ҷои автомат шуда амун чӯбчаш дар пеши рул ба грабавшик осуни рафрем да осуни раҳай
айҷа хай ина фаромарз харид. ай 10 сомон то чанд сомон фаромарз харид? 10 сомон. ай ҳама арз. 10 сомон гирифт. инам домо чоро этажа ҳама чоро этажаро мех ҳамия муш рафта се туфти камаз. Короче, 23 дайно, 23 подписчику то ашана расидем. Манҷавлам корош буд нашдай. Ёлкаи ашана бинед. тайёрӣ ба соли нав на падарка кадоми дадаркор буша марҳамат бигирен. дарим скидка 60% барои клиентои додо питса кушода шуда тамошобино. Мая бор нишон дода будам шумо дада пеши чи ватанай чи буша амира мебурда чиқ мекадиян 60% скидка фаромар зажда дорум ал наомада мондид подписчикои соати 3 ай ду омадем ду буромадем 3 4 5 6 да манижа омад нарасида 6 да ина авқотош қатиш намирӯза абед вин завтракш на ки мерем бо ҳамин тамом меша влог. тамошобинои намо буромадем ҳабе акайдуриҷа ёвемай ҳама мошини чиркин манижа ай ҳама мошини чиркинро кофтан дар куҷо боша давом снобут мешкам тедромо давдем топторик чида подписчика омадум картошка жарит кадестай маша дар оғани хныкам меандоза барои мемхе выглядит вайна инҷа и чое ки альфия мои секрети роё кард беяд чой бамазаб дара амлоила беяд мақусо фақат ай мехра ман сикап чой алафиро қа дӯст намедорума ана рамалиям хелира нағд дида и чизо аз садкои манижа омадам ва ман чӣ харидам имрӯз алиф ҷумъа кредитная карта салон да алиф бефоиз кор мекуна ҳама қабо чиз нагирифтам гуфтам бе қарздори бад нашам ай ҳамо алиф кадом рӯз 4 мекунам ай даста қарз гирифта маска гирифтам мамаша халнедамо вана хеле йогуртои бо мазза гирифтам бо йогуртои ҳамин молочная радость ана ба чӣ гирифтам дутайтари гирифтам раҳдам мехрем гуфтам айдум буромада булочка кати творог баъд дӯстони азиз вана я гирифтам макарон 4 дона 10 сом фармарз мега мехари гуфтам биям я бор бичашем ами чия кчай интересно и 4 дона мегам ҳама бачора хоб бара ки ба духтаро бихрам барои кулинари дилафруз чӣ гирифтам разрихлителный ванилин дар шкаф мон баъд пастаи роҳатам гемеша и дафъаи хеле гирифтам оста дар холодильник мон ки равшан ҳамин биёва тамом дальше бо ҳамин разрихлитель баъд кофе тамом шуда буд кофе гирифтам ёро ҷобаҷо ку пакетша таҳдамон дар кунча майли бих йогурт багет ярта очень огромный багет ва ферида скидка шуда тамошобино 14 сом буд 13 сомону 50 дирам шуда боло дамон ҷои запас да ёра сақадад баъд сахар да хонаи мо сахар да зимистон ҳама зиёд мерава аввал вообще ҳеч кара намехӯрд намедум ҳама шакарчой да гузаштаги набинен чой ҳама чой водичка ва шир сариам хондарка пакет тамом инам қадар чиз харид кардам 130 чанд сомон шуд дӯстони азиз дар инҷа влоги имрӯза тамом мешавад шакар чанд сом дар килош 9 сомону 95 дам ҳаматон да хайр хуш мекунам то видеои оянда.